О набардор вая набардор. Субҳ хайр дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Мана саҳари рӯз кати сиёвуш хулиганӣ кадистай. Ярин ҳаво беҳад хушрӯ неки шамол ҳастай ки ин субҳи саҳар салмона ман говорда бастам бо говорда бастамша. Сиёвуш аз сиёвуш намемонад, намедонам ман даим часпидесте мегум равм посудаҳояшон хӯрок тайёр кунам ягон чи аз сиёвуш намемонад. Шинен мультик тамошо кунед ба мани кор бисёр трезек шудам монам. Ин субҳи саҳар намедонам барои чи ҳам хел хоб зер карда ки худ мегӯ ягон кас меомада бошад. Сиёвуш дӯстони азиз, ман инҷода ман компот кардестам. Компоти олуҷа ва камтар 3-4 дона себ монда будан, нахӯрданд кӯдакҳо себои дарахти очамшон. Баъд гирифтам тоза кардаму андохтам шунаки то ки олучаво кати компот шавад бо мехӯранд. инҷа камтар бисёр не камтар вай оши бурида андохтам. Хеле вай буд чӣ мегӯянд оши ҳамин буридагӣ да вай қоқ кардагӣ буд. Ба гуфтам биё андозам шуна анами хел шудак камтар инҷода кашидам сиёвушта то ки сиёвуш хӯрад аввал, баъд мо ва бо як каси дига дар комментария навистай ки шумо ишкамтон хушрӯ намехӯрен, гӯшт намехӯрен. Гуфтам ман хел ҳайрон мешавам ки чи барои чи як хел одамо ҳамин гӯштда часпидагӣ ҳастанд, фақат ҳамин гӯшт. Шумо гӯшт намехӯрен, шумо гӯшти мурғ мехӯрен. Гуфта дӯстони азиз, хонаи мода ҳам гӯшти гов ҳаст, ҳам гӯшти мурғ ҳаст. Ман намегӯям ки масалан мо фақат гӯшти гов мехӯрем ва гӯшти гӯспанд мехӯрем. Холодильник мода 10 килои гӯшт ҳастая. Не, гӯшт ҳастаю, не ки бисёр хел намегирем. 1 кило 2 кило масалан 100 сумда ё 150 сумда рафта мегирем ки вай масалан 3 рӯз ё 4 рӯз мебарад тамом. Ва ман ягон чиз намебинам ки ягон вақт хӯроки мо вай гӯшт мешавад. Вай рӯзи макарон шӯрбо кардан бале бегӯшт буд, барои он ки гӯшти мурғ буд хонада. Гӯшти гов ай бозор ай шанбе бозор шавҳарам нахариданд. Гуфтанд ки ай бозор мегирам. Гуфта барои ки шанбе бозорда воқа гӯштои хушрӯ нестай. Барои ҳамин хотир буд пагашта гӯшти гов овардан. Ман вайда авқотда андохтам. Дӯстони азиз, фикр накунед ки ҳама вақт хӯрокҳои мо бегӯшт ҳастанд ва ҳама вақт ёки гӯшти мурғ кати ҳастанд. Дар Тоҷикистон 1 кило гӯшти лаҳм гӯем 75-80 сомон шудагӣ ҳаста қариб. Ва на ҳар кас имконияти мана биро харидан дорад. Дар ҳақиқат дӯстони азиз, бовар кунед дӯстони азиз, на танҳо вай гӯшт як тараф истад. Он шахсоне ки масалан имконияти гӯшт харидан надоранд ва ёш як тараф дӯстони азиз шахсоне ҳастанд ки помидор бодринг харида наметавонанд, барои он ки килои помидор бодринг 5 сум шудагӣ ҳастай ва на ҳар кас харида метавонад. Як рӯз манам хел бозор рафтам, чӣ хел гум як кас истода вай донабай помидор бодринг харидестай ки килои помидор бодринг 5 сумай гуфта донабай харидестай. дӯстони азиз, дар ҳақиқат одамо дар беҳад душвор ҳастай барои он ки ҳама чи қимат шудагӣ ҳаст. чӣ хеле ки вай рӯз гуфта ман вай дафъа 1 кило нахӯд гирифта будам 16 сомон буд килош. аҳози 25 сомон шудагӣ ҳаст ва орд низ ҳамихе орд 230 сум буд ё 40 сум буд, ҳозир 270 сомон шудагӣ ҳаст. барои ҳамин мо низ гуфтастем ки рафта як линча калон пеш вақт ним линча мегирифтем. хай аз сабабе ки ҳаво гарм ҳастай вай чӣ мегӯянд безеб нашавад гуфта, барои ҳамин хотир мо нимта як линча мегирифтем, очам катишо тақсим мекардем ки то ки безеб нашавад гуфта. барои ҳамин ҳозир гуфтам ак салқинаи ҳаво дига хунукӣ ҳастай, барои ҳамин хубтараш як линча гирифта монем. мумкин ки зимистон бурод ҳам бо зимистон чӣ хелай тез манту мекунӣ, самбуса мекунӣ, бо пухту паз мекунӣ, орд бисёр мерад. Инаи ним линчаи мо гирифтагӣ наметавонам кай гирифтагӣ будем, то ҳол вай ҳастай. барои ҳамин хотир бо як линчаи дига насиб иншоаллоҳ равем гирем. ва як бақлашка 5 литра руған 100 сомон шудагӣ аст. дӯстони азиз, як 5 литра руған
беҳад қимат ва на ҳар кас масалан имконияти рӯған харидан дорад. рӯғани 5 литра бисёриам 1 литр мегиранд 20 сум 30 сумда тамом. анаме хеле дӯстони азиз бохай мешавад душвориҳои зиндагӣ мешавад вақтое ки надорад одам барои берун куҷо мери ман авқот кашидам ша ин вай сеткаша кушодиам бача ҳама камарро медрумба камар ман инҷиша газидаи параи руша кани ман инҷиша газидаи камара Салмон саҳар бозай гуворада ва пишаи хушрӯ хоб намера 5 минут пас бедор мешад ҳамин деги авқота дӯстони азиз чанд бор айбола плита гирифта ин тараф мондам рафтам ҷу мондаму соскаша додам неки не соскаи то ҳол нагирифтестай хай ҳаракат мекунам ки то ки гира баро ки сиёвушам намегирифтак 3 моҳи дароз ман соская асалда тар карда сиёвушта додагӣ ҳастам асал монда ҳози асалда тар накардестем ҳама хедодестем ша мепартодша сиёвуш бия авқот шахрем бебина ва абети рӯз шуда ба меёд ки берун броем берунам хашамол дӯстони азиз абети рӯз да очам омада буданд абети ва очам катиштем нав ҳозир рафтан очам сиёвуш эвая салмона гуворада бастан камтар вай кадан шаки то ки хоб равад гуфтам ман хеле баста нашудестай гуфтам баъд абети бохеста омадиян ба гуфтанд пагоҳ насиб мебиём ман инҷода компот кардам мана компоти себу олу чай кардагӣ мана мехел шуд 1 графин ман худам муқаррар нахӯрдестам ки то ки ишками кӯдак дард накунад фақат кӯдакода додам бутулкаҳошонда гирифтум ҳозир ябор ошхонаи ҷамъ кунам ва боз очам самбуса карда овардият ҷа кӯдако хӯрдан ман инҷа самбуса 2 донаш мондаи тамом як тиши нилфару як тиши сиёвуш шабхӯран ҳам гӯштину ҳам кадугин карда овардият салмон гуворада хушрӯ хоб нарафтестай хел овоз саҳари низ ҳамин аҳвол буд барои ҳамин мегӯм ки ҳозир кушом шаю ба ҳазур ба корома кунам ҳай бози сиёвуша бинам бозичаҳошона бинам заминда партофтагӣ ва имрӯз низ яке аз тамошобинон комментарияда нависиданд ки кӯдакои ман низ ҳамихеле чизо дасташонро бозича метисен мебронд берун ба ай дасташон кашида мегиранд дига кӯдако ва нилфару сиёвуш низ ҳамихел ҳастанд ман не ки ҳар дафъа кӯча брон мегӯм ки ягон бозичаҳото нагирем туп ё ки мехе мошинчаҳошто сиёвуш фақат бигӯ машинате ҳозир бибинам пушти дом рафтиян вай метиё ман хе меброранд мепартон гум мешад баъдам хел ё ки ай дасташон кашида мегиранд баъд дод зада вай чизомона гирифтанд гуфта мешинанд ё ки ман хе гум мешад не ки ҳаракат мекунам ки даст берун брон мегӯм ягон игрушкотона гирифта броен ки то ки масалан бозӣ кунен ягон кас кати ҷанг накунен я дигаритон кати вай ҳамихел шита бозӣ кунанд машғул шаванд ин хел дасти холӣ брон баъд ҳайронанд ки чӣ кор кунанд чӣ зарасанд нилфар намеброд ягон вақт меброд сиёвуш фақат ҳамин машина мегӯд ё ки ягон вақт мячик мегӯд тамом ва ҳозир низ ҳамин очам рафтанда кӯдако берун биромаданд сангбозӣ кардестанд 10-15 кӯдак ҳаминҷода ҷамъ шуда ва суршон мекунам мегӯм ки охи ягонташ ҳамин падези мо нестанд не ки ҳамин мебиён ҳамин ҷои танг пеши падез ҷои танг вай дивори моҳо мобайн плашаткаи калон дорад футболни плашаткаи калон дорад уҷо рафта бозӣ намекунад анаминҷа мебиён боз суршон мекунӣ ку як намуд ҳақорат шапак кардестанд ки кӯдакои намедонам синфи як бошанд ду бошанд ҳамхеле беҳад одам асабонӣ мешавад кӯдако умуман гӯем вай не писанд намекунанд одама гапата вообще гӯш намекунанд салмона овоз шудинам вай да гуворада хоб нарафт кушодумша ҳозир бо камтар намачи мегӯям каляскада мана шиштай рӯзи дароз кӯдакои ман нестанд нилфар саъди да сиёвуш пастаяна хонада яками бегоҳи рӯз мешавад баъд кӯдакои камтар берун рой мекунам ки то ки гулят кунанд камтар вай кунанд бозӣ кунанд и то баъд мебинӣ ки ҳамин пеши падезда ким кадом кӯдако додвой карда ҷангу ҷанҷол карда ҳаминаш безеб ки санг кати бозӣ мекунанд санг мепартон барои ҳамин одам метарсад ки ягон ҷои кӯдак назанад нохост агар зананд агар вай кӯдако вай мекунанд
میستن میگریزن میرن. حالا میخیر برن هوا خوش رو حاضرم بر وقت حالی ساعت 9 میخوام حمام خونه و کنم تازه کنم سرست و چوشیده مانم. دوستان گیرم اگر کودکا بسیاری هاشون بیکار هستن یگون کار کتی گویم کار کتی نه یگون چی کتی مشغول نیستن. به حد کم کودکا هستن که یگون چی کتی مشغول هستن. مثلا وای سپورت یگون وای باشد خیلی عموما گویم فوتبال و مشق و خیلی چیزا و یاده به حد کم هسته. اگر که هم خیلی چیزا در کودکا مشغول باشند اگر ایقا کودکا قدی کوچه در نمیبرو مثلا مشق میرد یگون چیکتی مشغول میشد و به حد نغزه و حتما من ایهازی را اوشه من اگر که کودکای نیلوفر نمیگیرم سیاوشان نیز حتما نمیگیرن حالی سپورت ده نه که من انشالله نصیب کلان شوند حتما من هم نیلوفر حتی میتیم که تو که مشغول شوند که و نشوند آینده گفته نمیشه در کار میشه یکی شونه بیکار نگذارونن برای اون که چه خیلی که کودکا اکتیو نی هستند چه خیلی کودک انرژی دارد آدمی کلان خیلی انرژی ندارد همه چی همین کودکی میشد خوندنمو اذیت کردنمو همون سپورت همه چی در وقت کودکی آدم یاد میگیرد اوجه وقتی که کلان شدن تمام اوجه وقتی که کلان شدن دیگه چقدر مشغول شون کنید چقدر هوسمند شون کنید که نمیرن. عزیز من حمام خانه میخوام کمی تازه کردن اینجا رکوینه این رکوینه 3 روز شد که من نشستم. من این چیکتی من میشم همه وقت رنگمون ازیلی برینه نمیدونم ای همه فیرم باشه دیگه جنس دیگه حتی نرخش 24 سومون و حاضی ای همین میچوشم و میچوشم میمونم یک 5-10 دقیقه تمام بعد میشویم تاپ تازه میشه همه نغز همینه تازه خوش رو میکنند گویم آینه های من این شیشه یا همه جای من گویم سفیدی خوش رو میکنم برای میخاطر این دویم بار است که من همین چی میگیرم. سیاوش و بینن دهن نبر میزنم تا و بینن چی قلم دهنش برده اینجا همه جای تیت پیت کردن اینجا نیلوفر پریده کدیسته و کنی وایش بیارد بینم من چی میگود کشیدگی شد بیار و بیار شما بینم اینجا معلوم نیست چی کشیده اینجا ده من ده کنی نقل کن چیه اینجا ده اینجا ده جیرهولی و آلوچه کنی کدومش آلوچه های و آلوچه های کنی جیرهویش با چیه کنی солнышко небо трава کنی солнышкаш کنی небо و небо ها اینجا های هم небо های با دومیک نکشیده ای کو домик кашиде نه همینجا دکش آخه پیشی درخت دومیک کی پیشی درخت خیلی پگه اوجه 109 شده یا 109 شب شده اونجا برده موندشه با پگه من کرانده شو همش تشیلکه یا بام تچیت کنم شونه بعد خوش تو کرده میکس با 2 روز دیگه میری تمام پگه با پگه دیگه بعد با 2 روز وخاد نه دوتا پگه با پگه دیگه تمام با وخاد نوی با وای چی میگه حالی باز خورا سیاوش میرم سیاوش با ده دوستان عزیز همین کسی ولاگ با آخر رسانه من خیزم جاگه های سلمون پرتام تا که خواب رود شروحک اگه جانه که خواب میره تا ساعت 10-11 شبه میشیند سوسکه وابشه تا حال سوسکه نمیگیرد خوش رو انا میخوال دوستان عزیز خیر در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین سیاوش خیر نگفتی کو خیر گو خیر نیلوفر شما چی نیلوفر خیر نگفتی کو ولی با سلمون کلان شد با سلمون خیر میگه بسیاری ها نویستن که و نشان تین دوستان عزیز حتما وقت ساعتش بیاد نشان میتیم وقتی که سیاوش نیز هم خیلی مایده چه بود من باید هم از بسیاری ها می نویستن که برای چی شما نشان نمیتین
و بچه‌تونه گفته уже سیاوش مثلا کلونر کشیده بعد حتما آسوسا نشان ده. حاضی همین ولاگای من فقط سیاوش یگان ولاگ نیست که سیاوش نباشه در همون ویدیو. خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین.